салом бинандаҳои азизи телевизиони Бористон. барнома таҷрибаро манзури шумо дӯстдорони барнома месозем, зеро ин барнома ба рушди зеҳнии шумо мушоҳидаи бештар ва дақиқтари ҳодисаҳои табиате ки моро иҳота кардааст мусоидат мекунад. ҳамарӯза мо таҷрибаҳои зиёдеро иҷро мекунем, аммо ба онҳо аҳамият намедиҳем. Масалан, маҳсулот гоҳе бо ҳам омехта мешавад ва гоҳе не. таҷрибаи имрӯзаи мо низ бо маҳсулот анҷом мешавад ки шакли ҷойгирии онҳо хеле ҷолиб мебошад. таҷрибаи имрӯзаи мо душвор нест ва маводе ки дар ин таҷриба лозим мешавад хеле сода аст. дар ин таҷриба ба мо лозим мешавад моеъи зарфшӯӣ, равған, об, зарф, ранг, тӯбча ва қалам. акнун шурӯъ мекунем. бо диққат бошед. дар аввал мо зарфро мегирем ва ба он моеъи зарфшӯӣ мерезем. моеъи зарфшӯиро ба зарф мерезем. ана ҳамин қадараш кифоя аст. мо моеъи зарфшӯиро ба зарф рехтем. акнун мо бояд онро ранг кунем. ана тамошобинони азиз, ман ба моеъи зарфшӯӣ ранги сабз илова мекунам. шумо бошад метавонед чӣ ранге ки ба шумо писанд аст ба моеъи зарфшӯӣ илова кунед ва агар моеъи зарфшӯии шумо ранга бошад метавонед ранг илова накунед. ранги сабзро мерезем. ана ҳамин қадараш кифоя аст. рангро яктараф мегузорем, дигар ранг ба мо лозим намешавад. ва акнун бо қошуқча моеъи зарфшӯиро бо ранг омехта мекунем. ана мо рангро бо моеъи зарфшӯӣ омехта кардем. акнун қошуқчаро яктараф мегузорем. аз болои моеъи зарфшӯӣ мо об ҳамроҳ мекунем. обро мегирем. ва эҳтиёткорона мерезем. мо обро рехтем. бубинед, аллакай моеъи зарфшӯӣ аз таги зарф ва об аз болояш истодааст. акнун мо ба болои об равған илова мекунем ва мебинем чӣ мешавад. равғанро мегирем ва аз болои об мерезем. равғанро яктараф мегузорем. бубинед, ҳар як маҳсулот аз ҳамдигар ҷудо ҷойгир шуданд. дар ин зарф мо чиро мушоҳида мекунем? дар аввал мо моеъи зарфшӯиро рехтем. бубинед, моеъи зарфшӯӣ аз зери зарф аст. об дар миёна ва равған дар боло. акнун биёед мо ба ана ҳамин зарф тӯбчаи оҳанинро мепартоем ва мебинем ки вай ба поён меравад ё ба мобайн ё дар боло. тӯбчаи оҳанинро мегирем. тӯбчаро мепартоем. ана бубинед, тӯбча ба зери зарф рафт. яъне тӯбча ҳам аз равған, ҳам аз об ва ҳам аз моеъи зарфшӯӣ вазнинтар аст. акнун биёед сарпӯши қаламро мегирем ва ба зарф мепартоем. мебинем ки ба кадом қабат меравад. мо фақат сарпӯши қаламро мегирем
ва мепартоем. бубинед сарпӯш дар қабате ки равған ҷойгир шудааст мебошад. бубинед аз болои об ва аз поёни равған ҷойгир шудааст, яъне дар мобайни равған ва об ҷойгир шудааст. акнун биёед мо боз як тӯбчаи теннисро мегирем ва ба болои зарф мепартоем. мебинем ки ба кадом қабат меравад. бубинед ҳар як ашё ҷои худро дорад. тӯбчаи оҳанин дар поён, яъне дар қисми моеъи зарфшӯӣ, сарпӯши қалам дар мобайни равған ва об ва тӯбчаи теннис аз болои равған. мо тӯбчаи теннис, сарпӯши қалам ва тӯбчаи оҳанинро барои он ба зарф партофтем, то ки вазни ашёҳоро нисбат ба маҳсулотҳо фаҳмем. яъне ки тӯбчаи оҳанин ҳам аз об, ҳам аз равған ва ҳам аз моеъи зарфшӯӣ вазнинтар аст. сарпӯши қалам аз равған вазнинтар ва аз об сабуктар аст. барои ҳамин дар мобайни равған ва об истодааст. ва тӯбчаи теннис бошад ҳам аз об, ҳам аз равған ва ҳам аз моеъи зарфшӯӣ сабуктар аст. барои ҳамин аз ҳама боло ҷойгир шудааст. мо таҷрибаро иҷро кардем ва акнун бояд сабаби ин таҷрибаро фаҳмем ва сабаби ин таҷрибаро ҳозир мефаҳмем. таваҷҷӯҳ кунед. ин таҷриба вобаста ба қобилияти моддаҳои гуногун вобаста ба зичии онҳо ҷойгир мешаванд. моддаҳое ки зичии камтар доранд дар рӯи моддаҳои вазнинтар қарор мегиранд. равғани растанӣ дар рӯи об мемонад, зеро зичии равған аз зичии об камтар аст. вақте ки моддаҳои гуногунро ба об меандозем, онҳо вобаста ба зичии худ дар қабатҳои моеъ шино мекунанд. таҷрибаро иҷро кардем. таҷрибаи хеле ҷолиб буд ва агар шумо дар хона додару хоҳар дошта бошед, метавонед бо онҳо иҷро кунед. ба онҳо низ хеле ҷолиб мешавад. ва имрӯз ман бо шумо хайру хуш мекунам. ва агар шумо ягон таҷрибае медонед, мехоҳед онро ба бинандагон нишон бидиҳед, пас ба кӯчаи Шаҳру 31 телевизиони Баҳористон барномаи таҷриба муроҷиат кунед. мо ҳатман барномаи шуморо ба бинандагон нишон медиҳем. хайр, то барномаи дигари таҷриба хуш бошед.